Агар кадоми шумо пеши арраф рафтед, арраф гуфтан ҳамон фолбину ҳамон ҷодугару ҳамон бинукое ки вуҷуд доранд, اونا ку кофиранд, اونا ҳукмаш дар ислом куфр аст, اونا кофир ҳастанд. Вақте шумо агар пеши онҳо меравед, пайғамбари Худо гуфт: فصدقه بما قال. Вақте онҳо ягон чизе мегӯяд, فسأله عن شيء, як чизе аз ӯ ту мепурсӣ, баъдан ба ту як ҷавобе мегӯяд. Пайғамбари Худо гуфт: агар ту гӯӣ ки рост гуфт, فقد كفر بما أنزل على محمد, ту ба Қуръоне ки ба Муҳаммад нозил шудааст, кофир шудӣ. Як тасдиқи ту, як сухани бинука, як сухани фолбина, як сухани агар ҳамун ҷодугарора шумо гуфтӣ рост гуфтӣ, فقد كفر بما أنزل على محمد. Муҳаммад мегӯяд ки кофир шудӣ ту, эй уммати ман, ба ҳамон Қуръоне ки ба Муҳаммад нозил шуд.